Ассалому алайкум дӯстони азиз. Аввало ҳамаи шуморо ба омадани Иди Қурбон табрику таҳният гуфта, барои ҳамаи шумо тансиҳатӣ, хонавободӣ орзумандам. Ва имрӯз мо ҳозир айни замон дар айлоқем, барои чорво омадем қурбонӣ кардан дар кор. Ҳами айлоқ ҳозир камтар навор мегирам, тамошо кунед. Оби ҷое ки мо омадагем, мо асосан бисёри вақт соатҳои 2 шаб 3 шаб рахкӣ мекунем, барое ки иҷа беҳад буландаи Ағба мебироем. мо ба иҷа расидан соатҳои 8 ҳами Ағба мебироем да. Агар соатҳои 2 шаб рахкӣ кунем, иҷа беҳад табиатшам зебоай, бо хусусиятҳои худша дорад. бародарҷоно тамошо кунед, Иди Қурбонай, барои ид ҳама чӣ кардаист ҳаст, мақсад ки мол ҷудо кайсан. хуб ҷа капашвай бо бурам бо навор мегирам. аввало бародаро, барои Иди Қурбон ҳамата табрик мекунем. ина мо барои чорво омеем қурбонӣ кунем, мегем ина омеем ки чорворо барем. ина мола дидӣ ҳама ҳамҷа ҷамъ шаст, бе ида чорво мебаранд. зинда бошӣ. Ягон чиз гуфтанӣ ҳасти Давлаталӣ? Ҳама туғрияхӣ? Зинда бошӣ. Чушундаис ҳаст? Хуб, ина бародаро капаи айлоқ. Чорш менира? О барш парохи. О навяш бар навру савзо. Хуб, ина акай Темирҷон олум даст. Ина аҳволаш. ина тамошо кунед чӣ хел гулои вазеб дора. ҳамин табиаташ ҳамашам хеле гулай. баъд қадди гуло дуроз намешавад, ҳамин қаместа қоқ мешавад. барф баъд иҷа тез меборад. барф ки борид дига ту ҳам барфбориро места ҳамин қад. баъд тез қоқ мешавад. як 2 моҳ 2.5 моҳ дар ҳамин табиати ҳаминҷа. мақсад ки местан ҳамин чӯпонои ҳамин деҳаи мо 2 моҳ 2.5 моҳ ҳаминҷаро мечаронанд. баъд алафш тез қоқ мешавад. дӯстони азиз, ин ҳамин сангҳои кабуте ки мебинед, ё дар кадом асре вулкан будастанд, ҳамин хел мусфедои ҳамин деҳаи мо ки ҳамин ё номаълум дар кадом асре вулкан шудагианд ҳамин сангҳо. ин ҳамин сангҳои вулкананд, ҳамин хел рехтагӣ. бепае ки мебинед уҷа камтар диёра дар навораи пешакӣ ҳастанд. сангҳошу кабутанд. хел байни ҳаминҷа ранги ҳавзаи, баъд гирдаш ҳамин хел гирдай да, дурунаш ранги ҳавзай. мегӯянд ки ҳамин дар солҳои кадом аср оянда вулкан будастанд. хуб, иҷа ҷои капа ҳай капҳои айлоқӣ. иҷа пеш занаку бисёр меомаданд ҳамин деҳаи мо ва деҳаҳои ҳамсоямон капҳои айлоқанд. ҳозир мардум чӣ хеле баҳс кардагианд ҳамин айлоқа. биёянам ҳамун айдеҳамон камтар болотар як айлоқи дигарай 1-2 километр дуртар айдеҳа ба ҳамунҷоро меоянд, ба ин болора намеоянд ҳозир мардам. хуб, ин ҳамин тамошо кунед чӣ хел капа рост мекунанд. санга мечинданд, хел болошда ягон чумра мемонданд, баъд палатка мекашиданд. иҷа баъд бу палатка қатӣ отдельный капа рост мекарданд барои худшо. хуб, ира иҷаро айлоқи деҳаи Раяш мегӯянд. ин ҳамун сангҳое ки вулкан будастанд дар ҳамун
кадим давраҳо солҳои пешда ман болои ҳамин сангҳо янчхеле ки мебинед сиёҳ сиёҳ шидагиян ҳамин сангҳо. говои ҳамин деҳаи мо ҳам ҳаминҷа меоранд боҳор рӯй мекунанд то моҳои сентябра то қарибиёи ҳамин сентябра ҳаминҷа мешаранд. тамошо кунед чӣ хеле манзараи зебай. инҷа бо тарма ҳай деҳат ҳамин ҳавош салқин ай. хоб ин пирях ай дӯстони азиз нигаҳ кунед чӣ хеле базебай. ҳоли бо болош мерам навор мегирам тамошо кунед. хоб ина дӯстони азиз болои ҳамон пирях нигаҳ кунед чанд қа калон ай. хамбидагӣ то дарара то поёни ҳамон дарара хамбидагӣ рафтагӣ ай пирях болош ҷоя шукоф шуда истааст. агар қарибтар бирем мумкин ягон хатар дора. ин дуруни ҳамин пирях ай. ҷара намедунам чизе шикоф кардагиай. говора бинед чӣ хел фарбе шидагиам. кай свежа инҷа кай тоза мезанам ҷонашо медамам. якай Файзиддин бобои Файзиддин ям барои мол рафта истааст ва чорво барои ид. ё ҳамаш мардуми чорвобар ай. яъне молора ҳамаш барои иди қурбон бурдаисанд. тамошо кунед. кайф кунем. Кам Маҳмадҷон куҷоши? Брафо. Меҳама барои чорво омадем. Собирҷони рафиқи мо. Бош саломат. Лайк фаромӯш накунед бачаҳо. این مردم همه میگه کی لایک میکنه. یوتیوب میدرد کانال طلب شو 08 100% подписаться حتما. کای محمد جونم چورواش گرفت گاش بخب خاکا آدم بالا گرد کنه دیگه تو جونون این اکای محمد دورو اکای موام ای مولی طرف قشقازنده پشتی هوید گاشت خب این اینجا مداروی همی دههای پیلدانی ناحیه لخش همینجا ایلاغ میامدن دوستان. این کپویی که میبینه کپوی سنگی ای همین مردم های همین همش مردمی چورباران همین قد همش کپای سنگی
ana zindagî dar qishloq, dar dehot. Moshini kayna borkem. Ina kaha borkem yak 300 дарзакай да боле мошин. Дига ҷо набуд рости гап дар кабин бишинем. Гуфтанд ки ҳам хава ки тапидӣ дар ҳам болош бишӣ. То ҳаму хунара бира ки мақсад дар кабин ҷо нест. Бачаҳо як 3-4 кас буданд. барои ҳамун дар кабин ҷо нашид дига нафр мемаем боло. Ина оличо гак нечхе сирх шидагиам. Овля. Шоха мехирид аз дару. Зинда бошед дӯстони азиз. Худованд ҳаматонро нигаҳдор бошад. Учко квохи? Учко. Ҳам дарзаи калон ки басти худод уч мекунӣ. Учко. Касе басташ худаш учиш кина. ин мошини каҳай. Борш кайсе мебаремаш. Каҳ тапидайсем хай. Вақт нест ина чӣ хеле дидайсе. Хуб, дӯстони азиз, ё ниҳолои интенсивишу мегӯянд. қадошу то ҳами 1 метр мешавад. Та баҳра медроя. Пори нагирифта будем. Пори наштинонда будемшон. Гул доштана. Ина и дигариш 2 дона гирифтааст. Хоб. Наиш. Қадш ҳами 1 метрай ба фикр. 1 метр зоитарай. 1 метрай. Нагирифтагиш. Хоб. Ина. Дидгариш. Инки ки 1 метрай қадр. қадошу 1 метр 1 метрай. Чӣ хеле ки мебинед. Та баҳра дирмадагиан. Хуб, иҷош ҷав шунудагием ҷавай. Иҷоша ҷав шунудагием. Хай ниҳолон баъзешон нагирифтагиам. Бисёршон ба фикрам ки нагирифтагиай. Мумкин ки ай соли га ҳамаш да баҳра медроя. Инҷа ҳамаш ниҳолай. Обши 360 дона ниҳол шинонда будем. Ина оли чоҳам мози пухтагиам. Ама уже бачинда нашидага. И дарахти сияҳтутаям инҷа беҳад ба маззаи. Рехта буд, камтар чиндем айташ. Беҳад бисёр рехтааст. Ба клёнка рӯз такида будемаш, не ки серавно. Бо рехтааст. Ира бо такидан дар кор дар клёнка. Бурдан дар кор беҳад ба маззаи. Ина.
Siyahlar sağdaki. Ne?